ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. Имрӯз ҷумъа қарор дорем дар молбозори Ҳоҷи Шариф шаҳри Қурғонтеппа. Дар ин видео навор кардем буқои калон, буқо барои бастан, нархҳои аниқ, буқачо. ҳамин намуди буқо ҳаст. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кардаги нестанд, ҳатман подписатсия кунед. Фикри худтона дар комментария гузоред. лайка фаромӯш накунед. Видеоро то охир тамошо кунед. Ана буқаи симентал 26 декабр як сола мешава. 26 декабр як сола мешидааст. 18000 гуфтеста бо савдо мешава. бозорда 15100 кардагия дар бозор. буқаи сафеди калон 15000 нархаш савдо мешавад. бозорда 14100 сомон бозор кардааст. додагиш несоли. буқаи швед, буқаи фарбе, оли бо фарбе мешава, барои бастан бигирена мешава. 18000 нархаш савдо мешава. 13000 ози савдо кадестан, додагиш нест. 13000 да надодестан буқара. швед тарон. Она савдо шидестан, ай буқаи калон, фарбе 18 та гуфтеста 15 мози савдо доранд. савдо пухтаги несоли. савдо шид май буқаи калон, буқа барои бастан 12500 савдо шид. туризи 20 кило 420 кило живой вес дорад. буқаи фарбе 17000 нархаш савдо мешавад. 16000 бозор кардагия. Сию ҳафти ҷойвес метем гуфтеста агар касе бихара. буқаи калиби шох 15000 нархаш савдо мешавад. 13000 бозор кардааст. килоси аниқми? килос. бе тарозу. тарозу мундаги нест. буқаи паро дорад зот айда зот. 17000 гуфтеста бозор 15000 кад мега соҳибаш. надода мега. калонтарин буқаи бозор 20000 нархаш саҳар 19550 кадагия. ози 18000 ҳам кардеста мега. килош аниқа яка 610 кило живой вес доштааст. 610 кило. дутта якҷоя савдо шид 17600. нои ҳардаш 17600 будааст. ҳардаш якҷоя. буқачаи швед 10500 нархаш савдо мешавад. бо 9500 бозор карда истад. Хай хубаю.
O'zisi broya. Narxi mana buqa 16000 gufta istay, savdo meshida است با 14000 bozor karda istay. Qarab bo'lisha binet to'rish relisa rost parodash zo'rda edi. 14000 bozor karda istay. Mana deta buqay kalon farbe бастан намешава куштанам қариб ки тайёр шуда яй хоб 30000 ҳарда шудааст 27500 бозор ҳардаша як ҷоя кардааст мудагиш несоли 27500 надодааст савдо бетарозу буқаи зад фарбе бастанда мешавад 14000 нархш савдо мешавад 10000 бозор кардааст 10500 мана нархҳои аниқ буқои калон барои бастан 7400 гирифтааст бо мефурӯшад бонус чи ака 72 иша 72 харидааст 85 соаталаша бо мефурӯшад 8000 гуфтеста ягон сум муомила мекуна бо иша 85 гуфтеста 74 харидагӣ худаш буқа барои бастан дета буқа барои бастан якимша не деимш 4 сола будааст ҳардуша як ҷоя ҷои пулгириша 21500 гуфтеста бозор 21 дана додимега ҳардуша як ҷоя o'zingiz vaqtingizmi? Hadi bir otkini olib yuribishdi. Yo'q, ana o'zi satqan ikkita satqanlarim bir o'tkini o'zim boqqaman. 20 sentyabrda berjat. deta asp ҳардушам байталои ёш як сола шудага ё не як сола будааст ҳардушам мода 8000 сомонӣ савдо мешавад баланди баланд чанд кат бозор баланди баланд бозорам ҳар хел нарх кадаста нархи аниқша нагуф аспо ай савхози файзалӣ будааст рақамоша мепурсем озӣ бития мегирем натия бехафагӣ буқаи зард 11000 нархш савдо мешавад 9000 ровна бозор кардагӣ тарозу мондагӣ ака бетарозу тарозу мондагӣ нест ин буқача савдо шуда боша не шан фурӯшияй соҳибиш нест мана буқо барои бастан буқои калон шоколадам бухӯрем баъд хоб 9000 инаи 4 таш бо савдо мешавад унаи дута унаи дута 9000 ай савдо мешавад қанчадан қиlyapti ака 8000 бозор карда истай не дуташ бо қиматтар нара 11 12 ними гуфтеста савдо мешавад бо ҳами 1000 сум поён 1200 900 сум поён амқа карда истам буқои релес пурсидем мана релеста бастагӣ имина айёвон ини тарафҳои сангтуда будааст 6000 ма 4 та буқа барои бастан то баҳор алаф қатӣ бонӣ кунем баъди баҳор кинҷоратиро сар кунем мешавад хоб 6000 хоб ай 53 то 55 бозор карда истаи ҳамин буқачаора پنجهزار پانصدی گفته است بوده 6000 نه بازار همین 1000 سوم پایان 1100 سوم پایان 900 سوم پایان میکنه
Mana bu qachay oyanda dor. Qo'y kalomishilagi 4500 savdo meshava bo sivona 4000 bozor karda istan. Nadodasa. Çorni maka gabza. Çorni mekin bobu.